салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Ояндаи Жоу Кансело ва Жоу Феликс дар барса чӣ мешуда бошад? Клоп дар барселона. Мессиро ахиран бо пироҳанҳои барса мебинем. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Барои дастгирӣ аз навор лайк гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Жоу Феликс боз ба Атлетико гол зад, вале ин навбат онро ҷашн нагирифт. дар умум ҳунарнамои Феликс беҳтарин набуд. Баъзан ҳолатҳои хатарнок ва голе ки бо заҳмати дигарон ба даст омад. Ҳунарнамоии сатҳи миёна. Шояд мотиватсияи қасосгирӣ аз дастаи собиқи худ ба ин футболбози ноустувор кӯмак расонида бошад, чунки мухлисони Атлетико Жоуро чашми дидан надоранд. Худаш бошад мегӯяд ки мухлисон аз вазъи дохилии даста тамоман бехабаранд. мухлисони Атлетико аз ҳолати даста дар вақте ки ман он ҷо будам огаҳ нестанд. Чӣ хеле ки дидед, овозаҳои бад будани муносибат бо собиқам дастаҳоям дурӯғ мебошад. Ман баъди бозӣ бо дӯстонам Самуэл ва Лемар ҳамсӯҳбат шудам ва онҳо маро ҳатто ба оғӯш гирифтанд. Одамон намедонанд ки ин ҷо гап сари чӣ меравад. аз нуқтаи назари Жоу даста гунаҳгор аст, на ин ки ӯ аз бозиҳояш дар ҳайати Атлетико бошад, касе ёдоварие надорад ва ҳамдастаҳояш бошанд, пуштибонӣ аз ӯ намекунанд. Гризман ва Коке қайд карда буданд ки Жоу баъзе хулосаҳои ноҷо бароварда буд ки сабаби сардии муносибатҳо шуд. Баъди суханони пайопай оиди Атлетико гуфтанд, Жоу эҳтимолан ба Мадрид бар намегардад. дар Барса мондан ҳам кори саҳлу сода намешавад. Чӣ хеле ки Мундо Депортива менависад, Атлетико иҷораи бозингарро тамдид нахоҳад кард, балки барои фурӯши пура 70 миллион евро талаб дорад. Нилнориҳо бошанд ин пулро надоранд ва илова бар ин даста бояд Канселоро ҳам нигоҳ дорад. Рӯзноманигор Фернандо Поло менависад ки агенти Кансело Жорже Мендеш аз Сити талаб дорад ки нархи ӯро то ба 20 миллион евро поин фароранд. Агар ин чиз амалӣ шавад, Мендеш беҳтарин будани худро дубора исбот мекунад. Ана Барса бошад гӯё биткоинро бо нархи соли 2013 будааш мехарад. хави муқобили Атлетико чунон омодагӣ дид ки барои ғалабаи даста буданаш дар қисми дуюм лозим ҳам нашуд. Дар охирҳои нимаи аввал сармураббии Барселона корти дуюми зардашро баъди норозигӣ сӯи довари чорум гирифт. хави дар 2 дақиқа 2 корти зард гирифт ки ин ҳам натиҷаи хос шуд ва бо ин сабаб ӯро метавонанд ҷазои вазбин ҳам диҳанд. хавиро мебояд ки дар ин мавсим худро контрол кунад, чун аллакай 5 корти зарди дигар ҳам дар ҳисоби худ дорад. базинаи дуюм баргаштани Барселонаро дида шонси қаҳрамониро ҳам ба назар гирифта, даста бояд охири мавсим намунавӣ баромад кунад. Шояд бозингарони Реал аз ғалабаҳои зиёд ҳавоӣ шаванд. эҳтимолаш кам аст, вале имконпазир мебошад. Барса бояд барои коҳиши имтиёзҳо талош кунад, чун умед ҳоло ҳам ҳаст. Бехави ҳам даста шахси иdoрамекарда дорад. бародари хави Оскар Эрнандес дар ҳама 6 бозии хавиро иваз кардааш 6 ғалаба ба қайд гирифтааст ва илова бар ин ҳисоби умумии бозиҳо 17-3 ба фоидаи нилнориҳо буданд. дар 2 бозии оянда маҳз Оскар сӯи Левандовски дод зада ӯро ба ҳаракат хоҳад даровард. рӯзномаи AS бошад менависад ки дар утоқи либосивазкунӣ бародари хавиро Оскар Клоп мегӯянд, чун ӯ ба мутахассиси олмонӣ шабеҳӣ дорад. акнун расман Клоп дар Барселона. бале, мавзӯи ҷолиб барои сархати навор шуда метавонад. бошгоҳи Барселона омодагиҳоро барои ҷашни 125-солагии даста ки соли оянда мебошад шурӯъ кардааст. даста мехоҳад ки як маросими бузург дар Камп Ноуи ҷадид барпо кунад. роҳбарияти бошгоҳ ба хулосаи ҷолибе омаданд ки вобаста ба 125-солагии даста аввалин бозиро дар Камп Ноуи нав муқобили дастае не, балки муқобили қаҳрамонони ҷаҳон мунтахаби Аргентина доир кунад. бо ин роҳ Барселона ҳам метавонад бозии хайрубодӣ бо иштироки Лео Месси гузаронад ки ӯ як нимаи бозӣ бо пироҳанҳои мунтахаби Аргентина ва нимаи дуюм бошад бо либосҳои нилнорӣ ҳунарнамоӣ мекунад. вақти мувофиқ барои доир кардани ин бозӣ моҳи декабри соли 2024 ва ё оғози 2025 гуфта мешавад, чунки дар ҷадвали мусобиқаҳо вақти мувофиқ ёфтан аз ташкили бозӣ дида душвортар мебошад. шумо оиди ин идеяи роҳбарияти даста чӣ гуфтанӣ доред? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.